ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои муҳтарам баличкои канали Саудо ТВ. Имрӯз 6 ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешкашон мешавад. Тамошо кунед бо диққат. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. ирӯза наворда ҳастай 2107 Daewoo Nexi, Toyota Camry, Opel Astra-G, Mercedes C-класси бениҳоят арзон, Astra-G Caravan, Astra-G Hatchback, караванҳои простой, седанои арзон. Хулоса навори зур баҳри шумо пешниҳод шудагай. То охир тамошо кунед. барои пешрафти канали Саудо ТВ дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кана фаромӯш накунед. Дӯстон, навора мо шурӯъ мекунем. То охир тамошо кунед. Худо хоҳад ягон мошини арзон меёбед. ана як кара эълон мекунем. мегӯяд ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо як Lada Priora дорем. мехоҳем ки ба Москва роиш кунем, ба мошинои калон. кадомитон ба мошинои калон Москва рафтанен, холӣ боша мошинотон, ҳамин як кара мошиншона барен, бо ягон сумтон худо хоҳад мета бачо. рақамҳои WhatsApp мо мега 901 05 18 18 занг занед. акамон Lada Priora дора. худаш ба самолёт мега, Россия мера мега, ҳамин мошинма бояд ман Москва барам. хулоса бачаҳо, кадомитон мошинои калон қатъи Россия мерен, акада занг занед барениш. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нави акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp-шон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати акай Хуршеда тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминободу, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳри Тузу, Темурмалик, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз номи канали мо акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаи азиз. мегзарем ба аввалин Lexus RX фурӯшӣ бачаи азиз. Lexus RX 350 равон кардан ки дар ноҳияи Варзоб. солаш 2007 сол, соли барориш 120 000 меган нархша. нархи бениҳоят зур бачаҳо, нархи арзон кардан ки сум дар кор савдо шавад. бензини холӣ, объёмиш 3.5, коробкаш автоматика. WhatsApp-шон ахириш 8002 аз номи канали мо занг занед бачаҳо. утилизатсия дора, ҳуҷҷат дора, ҳолати бениҳоят хуб, ҳолати хуби техникӣ нахаду. Lexus-ҳои 350 бачаҳо азиз, состоянии чотка, ҳолати хуби техникӣ. фақат мегирен ай пишти зиндагӣ бисёр азиз. 120 000 бо худо хоҳад муомила мекунад. агар аз номи канали Саудо ТВ ки занг занед, иншоалло бо арзонтон мекунад. Lexus-ҳаро рақамҳои WhatsApp якада аз номи канали мо занг занед, худо хоҳад бо арзонтон мекунад. ҳолати меҳнат хуб, балонош нав, краска тоза, ҳуҷҷат, утил ҳамаш қонуну қоидааш қатъияй. занг занед. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-F ҳастай ки фурӯшӣ срочна, солаш 1994 дар кузови Hatchback, мошин навоздох. ҳамира нашуштанда, агар мешутанд бо хуб мешид. шаҳри Душанбеда қарор дорад 26 500 сум нархи ҳамин Hatchback-и
марки Свето дӯстон хадавоянд. Салонкожа, бензини холӣ, объёмиш 1.6 коробкаш механика. WhatsApp 165 55 занг зад пурсон бишин. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. 2 ذره پیش الکتروپاکت ماشین 97 کردگی هرچند که 94 باشه پانوسی 97 کردگی در و بیرون. حجت‌ها تنها утилизация دارد. از учет سمت کردگی تیار نوازدخ. خریدار انیق زنگ زنین با سودا میشود. 26500 сом без документ. زنگ زد پرسین. لایک ها را مانند دوستان در کانال подписаться کنین، فکراتون را کامنتاری کنین. کدام مارکای ماشین در любителен таги комментария нависонда монем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузови каравани прастои ҳами половинаи видео бачаҳо маркаи Opel ҳай. ҳарчанд ки ҳамаи мошинро бо мондагием. навор 17 қариб 18 дақиқае. Opel Astra дар кузови караван солаш 98 дар душанбе 28000 нархаш. бензин плюс газ объёмиш 1.6 коробкаш механика. краскаш ҳами ҳолат кам беш сарафӣ надорад сонзи краскаш. ҳам мошин хулоса мошинае ки солҳои пештара карда, ҳарчанд ки ҳозир 2024 сом ромагиай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка созаи равған масъала намехӯра мошин. балонош наван мега. барои маълумоти бештар боз рақамошда занг зан рақамҳои 71 хишай. караванхаро марамадина акақати чахчах мем. 98 сол последний выпуски Opel караванҳои ки барои солҳои нав шуда 28000 бо камбеш савдо дорад. караванҳо ҳарчанд ки бо нархошон хеле қимате бача азиз. мегзарем ба чорумин трактори фурӯшӣ. трактор Yuto 504 фурӯшӣ ҳастае ки соли бароиш 2025 сол бардор азиз. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин навай мега нави пачка ки бениҳоят тоза қонун қоида шудаи ноҳияи 5 адресшон ҳамраи худ дорад. якто ҷуфт сета корпус плюс сета корпус дорад. нарх 75000 сомонай муомила дорад. WhatsApp ахириш 28 83 занг зан маълумоти бештарша бигирен. канали Saudo TV 01 баҳри шумо шудага фақат дар ин канал мон мошинаро зиёдтар навор мекунем ки ҳаррӯза навор дорем бача азиз. дар канал подписаться кунед, фикротонро комментария кунед, фуромӯш накунед бача азиз. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки соли бароиш 2002 сол мошинча бениҳоят тоза. Astra G хечибеки 2002 выпуск. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 58900 сум нархаш. салон тоза, ҳолатиш нахаду, краска тоза, балону средни, ҳуҷҷат утилизация дорад. моториш 1.6 инжектор, дута дарш электропакет, дарои пешаш документ охири сола ҳастае. 4 балон пачка, мошинча сесани, чотка, краскаш бениҳоят тоза, солаш 2002 сум бача азиз. инжектори 1.6 қатъияй ки коробкача механика. занг зад далши маълумотша бигирен. 58900 сомон. сема музика соз, салон тоза, краска тоза, балону средни, хулоса нархи зур дӯстон азиз. дута дари электропакет пешаш, 4 балон пачка, 58900 сом. агар аз уми канали Saudo TV занг занед, худо хоҳад бо ячи нимчи муомилатон мекунад дӯстон азиз. мегзарем ба шашумин зефираи фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки солаш 2000 сол дӯстон азиз. мошини 7 нафара. хуб 2000 сол мошин дар ноҳияи вахш дорад. 43000 сум мега. бензини газ объёмиш 1.6 коробкаш механика. бензин газо дӯстон камтар қиматракай ака дизели ки мешид арзон мешид ки газ бензинай камтар қимат бача азиз. ира арзон монан ки савдода барова. краска тоза ка балону средни. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. бисёр арзон намеша. одамои конкретни бинависа илтимос беҳуда рад интерес занг назанед. ҳуҷҷатош як дурзада буд мешавад. мошинча гарани тозаҳай. мошинчаи 70 Zafira Opel 2000 сол 43000 сомонӣ пашти ки бепулуш кардан бача азиз. марамат аз уми канали мо дар WhatsApp ахириш 11 ба дили пур аз уми канали Saudo TV акақади занг зад чахчах кунед. фақат Zafira харо илтимос сериёзнитон занг занед. мегзарем ба ҳафтумин трактори фурӯшӣ. трактор МТЗ 89 ҳастае ки солаш 2010 сол. техника ҳуҷҷатош мега сатвоиза, притсеп плюс плуг дора. ноҳияи деваштич, нарх 250000 сомонай, 2010 сол. муомила дора. WhatsApp шуно мегзорам занг занед ва телефони дастиам мегзорам. трактор
иваз мешавад ба Портер 2. Беҳуда занг назанед илтимос. хуб трактора мега аддели ҳам фурӯхта мешавад 25000 хелда мефурӯшемша. агар ки алиш боша ба Портер алиш мешавад азиз ва болои сум қабул мекунад. Филишка ино хулоса ки акада занг занед далши маълумотша бигиред. МТЗ 892 срочна фурӯшӣ. Мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки 11500 сомон нархш. Бениҳоят арзонш кардан. Қаду қомаш бинед чӣ хел тозакай. Краскашам тозаҳак без сарафина. 1995 сол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 11500 сом нархш. Бензин плюс газ, объёмиш 1.6 коробкаш механика. ҳолати хуби техникӣ на ходуи срочни. дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. Краска нав кардем мега. Моторшам нав кардем i0. хуб Opel мақсад ки бисёр чиз Opel 70%, баллон 70% ҳуҷҷат утил надора. 11500 сум нархш. занг зад далши маълумот шакахати бигирем бача азиз. Daewoo Nexia солои 95. дӯстон лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед, кадом маркаи мошинро любителен дар таи комментария нависонда монед. худо хоҳад мо ҳаракат карда ёфта навортон мекунем баротон азиз. ба он хотир фақат наворда лайкҳоро фаромӯш накунед. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон азиз. Lada Vaz 2107 аст ки солш 2010 сол мошин дар шаҳри Хуҷандай мега ки 30000 сум меган. 2010 сол соли барориш бардор азиз. бензини холӣ, объёмиш 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. баллона средни, краска бениҳоят тоза. ин ҳамин ҳолат гӯё қаду қомаш бениҳоят хушрӯ фасон мордои нав. 30000 сум 2010 сол, объёмиш 1.8 коробка механика. фақат любителои 2107 роӣ кунед. ёки кадомтон 07 хардани ҳастед, 07 тоза дар кортонай маромад язан аю ки мисол 07 10 12 15000 мехарен. ҳар рӯз хати усту бачаи тағам меша. айдо ҳамин 30000 бигирем инсон азиз. худо хоҳад хизматтона мекунад. 2010 сол 30000 сомонӣ. занг за пурсон шен. кадом маркаи мошин дар кори комментария кунед бача азиз. баъдан таи комментария телеграм канали мо силкаш мондагиай. дар ин дар ҷамъ мошинҳои арзон бениҳоят зиёд монда мешавад ба суратҳои холӣ бача азиз. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Автобитон Мишалка. Битон Мишалка аст ки солш 2024 сол бардор азиз. нигоҳ кунед чӣ хел бо функсияи зур дора бардор азиз. гарантия 1 сола. шаҳри Хуҷанд 350000 сомон нархш бардор азиз. кондитсионер дора. ватсапшона мегзанам занг зане ахируш 1550. ҳуҷҷат мақсад дора. худаш бор мекуна, худуш битон тайёр мекуна. бочка об 600 литр дар қафуш дар 1 соат 14 гӯ битон мешӯра мега бача азиз. хоб дар як рӯз боша аз 300 то 350 куб битон мешӯра. ина маромад сон чизе нав, истеҳсоли нав, яъне ки бо тамоми шароитҳои бениҳоят хуб қатӣ ака қатӣ зангда чаша кунед. 350000 сомонӣ. якчанд функсияи хуб дора. худшон тайёр мекунанд, худшон мерезанд, худшон бо мегиранд мебардоранд бардор азиз. хулоса чизи нав бо дигай. 2024 сол соли барориш. одамое ки битони Мишалка дар кортонай ина рақамҳои ака ахирш ватсапшон 1550 занг за пурсон шен. лайк монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед, кадом маркаи мошин дар кори нависен. мегзарем ба 11-умин Toyota Camry фурӯши арзонак. Camry Toyota аст ки 47000 сомонӣ. Toyota ро бинед чӣ қадар арзонш баша. номерои мошина бинед 7775. хоб 2005 сол соли бароиш. хоб мошин дар шаҳри Душанбе 47000 бензин газ, объёмиш 2.4 коробка механика, краска тоза, қаду қомати фасон бардор азиз. моторш 2.4 газш кам беш арзона. хулоса ки ба газ Euro 4 мезан мегарден. хулоса бо камрасон мешавад. мошинча дар ҳолати хуби техник қарор дора. кондитсионерш кор мекунад, утилизатсия дора. мошин нахаду. занг за далши маълумотша бигирен. одамое ки Camry Toyota арзон хӯш кен, ина ҳамеша хулоса ки ба хаб кардем пешкаштон кардем. мошинотона штука видео карои кунед ёки адресаша шунайсонда роӣ кунед. рекламака фурӯшта мегзорем. худо хоҳад дар чанд сайтҳо реклама мекунем. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ва дигар сайтҳо падилиса мешавад чӣ азиз. мегзарем ба 12-умин Mercedes C-класси фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класси бениҳоят арзон, сасани чотка, мошинчаи тоза қабул кардем ки
سه کلاسی 2000 випуск. ماشین در شهر دوشنبه قرار داره. краска тоза, диска баллонои зур, хоб салонам хеле ҳолат тоза хушроакай, объёмиш 1.8 коробкаш автоматика, мотор коробка созай навай хадавои кардагием. хоб амортизатори пеш мега падарка мекунем бача азиз. ина хулоса инами мерседес се класса 53000 сомон меган. кадомитон любителен акақати зангза чахчах кунем бардар азиз. мегзарем ба 13-ҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи караван. караван камтар қимата ине ки састани бениҳоят тозае ба дӯстон азиз. мошин дар шаҳри душанбе, краска тоза, кан об танировка дора 98 сол дар душанбе 49000 сум бензини хӯрад объёмиш 1.6 коробкаш механика. Opel F дар кузуфи караван ҳолати хуби техникӣ нахаду. 1 сола ҳуҷҷат нав кардагӣ, 1 сола танировка кардагӣ, утилизация дора, маслаш навалиш кардагӣ, чашкош кафидагӣ, даридагӣ надора, хадавои тӯбча, краска бениҳоят тоза кайсон азиз 49000 сум бо арзон мекунанд. зангза пурсед 98 сол соли последни выпуски караван сон азиз. мегзарем ба 14-ҳумин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи караван. 2004 соли барориш, шаҳри Бухтар, Қуғонтепа, мошин 12 снимат кардагӣ тайёракай, салон тоза, 55000 нархаш, бензин плюс газ, объёмиш 1.6 коробкаш механика. Астраҷи каравани объёмиш 1.6 инжектор. солиш 2004. ҳуҷҷат солона. хоб дискои selection 4 баллон нав, нархи ахир, краска нарушка кор дора мега. хоб састани соз нахаду 55000 нарх. любителои астраҷи караван акақати чахчаҳка бигиренеш. ирӯза навор тамом шуд. чизе ки ёфтем роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем дар шибо дар WhatsApp. чизе дорен муроҷиат бикунед, рекламашка фурӯшта мегузорем. имкон бошад лайкора монед, дар канали Saudo TV 01 подписатсия кунед. навори рӯза дӯстон азиз тамом шуд. зинда